инак бинандагони гиромӣ, шумо навори дигарро дар бахши фиреби назар тамошо карда истодаед. Чоркунҷаҳои квадратӣ ки дар болои як мато онҳо омода карда шудаанд, пешниҳод шудаанд. Тирчаҳоро мебинед ки ба сӯи ду чоркунҷаи геометрӣ ишора карда истодаанд. Яке онҳо ранги сиёҳ дорад ва дигараш ранги сафед. Вале дар чоркунҷае ки ранги сафед дорад, сояи як таҷҳизоти дигаре ки аз ин тараф истодааст ба болои ин чоркунҷаи сафед мерасад, яъне мехобад. Шумо наворро тамошо кунед ва бубинед ки гап сари кадом масъала меравад. фаромӯш накунед ки шумо бахши фиреби назарро тамошо карда истодаед. акнун бубинед, як матое ки рангаш сафед аст, аз инҷо гирифтем ва дар болои чоркунҷаи дигар гузоштем. акнун дидед, мо дар инҷо наворро нигоҳ медорем ва бубинед, матоеро ки сафед аст аз болои чоркунҷаи сафед гирифтем ва хостем ки ба чоркунҷаи дигар барем. вақте ки аз соя мегузашт, сояе ки ин таҷҳизот ба он меафканад, мегузашт, рангаш аллакай тағйир ёфт, каме сиёҳ шуд. бубинед, вақте ки комилан дар болои чоркунҷаи сиёҳ мегузорем, рангаш ба мисли он сиёҳтоб менамояд. боз ба ҷои худ овардем ва сафед шуд. ин инъикоси ранг аст. ранги ҳамин матое ки мо аз инҷо ба он ҷо бурдем, ранги он заиф аст ва метавонад дилхоҳ рангро қабул намуда онро инъикос намояд. агар мо ҳамин сояро гирем, метавонад ки ин ҳолат ба вуқӯъ наояд. бахши фиреби назар идома дорад. бинандагони гиромӣ, инак шумо навори дигарро тамошо карда истодаед ки ба мисли навори қаблӣ аст. чоркунҷаҳои геометрии А ва Б, яке сиёҳ, дигари сафед, вале дар сиёҳ ба мисли навори пештара сояи як таҷҳизоти дигар хобидааст. инак онҳоро мо дар алоҳидагӣ пешкаши шумо мекунем. акнун дидед ки ранги онҳо ҳардуяш як шуд. чаро ки масалан чоркунҷаи А сафед нашуд, вале чоркунҷаи Б ки рангаш сафед буд, сиёҳ шуд? барои ин ки ин ранг заиф буд ва вақте ки мобайни чоркунҷаро ки дар он ранги сафед ва дигар рангҳо мехобиданд пӯшонидем, ранги сафед тағйир ёфт ва дар худ ранги сиёҳтоб ё худ хокиро инъикос кард. ин бахши фиреби назар аст. бинандагони гиромӣ, ки пешниҳоди шумо гардонидем, ранги сафедро комилан дар байни ин ду чоркунҷа А ва Б оварда гузоштем, вале ранги сиёҳ ҳамоно сиёҳ монд ва сафед ҳам сиёҳ шуд. чаро? чунки ранги сафед заиф буд ва метавонист дар худ дилхоҳ рангро қабул намуда инъикос намояд. бахши фиреби назар ба поён мерасад. ҳамеша сарбаланду пирӯз бошед ва бо барномаи суб бимонед.